Тиллои вожаҳоро пеши пои модар афшонед, тиллое ки даруни конҳои сина пайдо шуд. Ва равшантар зи хуршеди дурахшон аст, ки эъҷози дили меҳрофарини ҳар як инсон аст. Сухан номаш гули ҳарфи дарахти шеърро дар пои ӯ резед, ки ӯ ҳамранги яздон аст, саропояш зи нури меҳр рахшон аст. Ҳарири байтҳоро густариш созед, ки озоре наёбад то кафи пояш, бимонад рӯи дебоҳо қадамҳояш. Ҳама ганҷи замину осмонҳоро бубахшедаш, барои як шаби бедории модар намеарзанд, барои як дами шабдории модар намеарзанд. Ҳама ганҷи замину осмонҳоро бубахшедаш, барои байти аълояш намеарзанд, барои ашки шабҳояш намеарзанд. Ҳама ганҷи замину осмонҳоро бубахшедаш, барои ҷунбиши гаҳвораи сабзаш намеарзанд. Ҳама ганҷи замину осмонҳоро бубахшедаш, барои ҷунбиши як лаҳзаи набзаш намеарзанд.